Муҳтарам дӯстдорони футбол, ин трансфери зимистона наметавонад моро бо гузариши футболбозон хурсанд накунад, аммо даставу ба ғайр аз бозингарони бисёр хубтараш бозингари сифатнок мехарад. 10 топ футболбозон аллакай даставояшонро иваз карданд ё ин ки мехоҳанд иваз кунанд. Нигоҳ карда ба оне ки трансфер ҳоло аз пеш аст, моро гузаришҳои аҷиб интизор хоҳад буд. Имрӯз канали Фут бародарон ба шумо хабарҳои шавқовари ин ҳафтаро пешкаш менамояд. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти доимии видеои мо компания 1x мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осаш эътимоднокист. Имрӯз бисёри даставо бозӣ доранд: Барселона, Ювентус, Ливерпул. Агар футболро хуб фаҳмӣ, то ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди TouchFoot соҳиби 6500 рубл шавед. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Чанд қадаре ки сомонаҳо дар бораи сериали трансфери Неймар овозҳо набароранд, бозингари бразилӣ дар ПСЖ меистад ва ҳатто тайёр аст бо дастаи парижӣ шартномаашро дароз кунад. Тобистони гузашта Неймар дар ҳақиқатан мехост аз Франсия равад, лекин ӯ дар он ҷо монд. Портал Фут Меркадо аллакай хабар баровард ки ПСЖ ба Неймар шартномаи нав пешниҳод кард бо маоши баландтар, ки ҳозир 36 миллион евро дар як сол мегирад. Аммо на ҳамаи чиз осон аст. ҳаст якчанд шартҳо. Агар ПСЖ ҳадди аққал то полуфинали Лигаи Чемпионҳо наравад, то Неймар метавонад соҷномаашро қатъ кунад ва дар тобистон ба дастаи нав гузарад. Ба назар мерасад ки на ҳама аз тренери нави Барса хурсанд мебошад. Яке аз он футболбозон Иван Ракитич мебошад. Дастаи каталонӣ мехост дар тобистон аз бозингари хорватӣ ҷудо шавад, аммо бо хоҳиши Валверде ӯ дар даста боқӣ монд. Акнун ҳозир ӯро дар даста намебинанд. Нигоҳ карда ба оне ки Ракитич якчанд маротиба гуфта буд ки мехоҳад дар Барселона истад, вале роҳбарияти ӯро дар оянда дар даста намебинанд. Ба хабари сомонаҳо, Барселона бо Ювентус дар бораи ивазкунии Ракитич бо Бернардески гуфтушунид гузаронда истоданд. Иван аллакай ба трансфер ё ин ки иҷора розӣ шудааст ва ҳатто бо Ювентус дар бораи шартномаи шахсии худ маслиҳат кардааст, аммо тарафи Бернардески бошад, ҳоло хомӯшанд. Ба назар мерасад ки дастаи лондонии Челси дар ин трансфери зимистона хариди калон мекунад баъди гирифтани бани трансферӣ аз УЕФА. Аристократҳо дар ҷустуҷӯи ҳамлагар мебошанд ва интихоби онҳо дар Ҷейден Санчо афтод. Яке аз бомаҳораттарин бозингари англисӣ дар Боруссия бозии беҳтарин нишон медиҳад ва баргаштан ба Англия варианти хуб аст барои ӯ. Ба ғайр аз ин, Абрамович шахсан ин трансферро тасдиқ кард ва розӣ шуд ки барои футболбоз 140 миллион евро диҳад. Ба хабари сомонаҳои немисӣ, тарафҳо аллакай гуфтушунӣ доранд. Аз аввал гап дар бораи харидкунӣ дар тобистон мерафт, вале Лемпар Абрамовичро розӣ даровард ки бозингари 19-солаи англисӣ айни ҳол ба даста лозим аст. Дар ин сезон Санчо дар ҳамаи турнирҳо 23 бозӣ гузаронда 13 голу 13 паси головар додааст. Яке аз ситораҳои трансфери зимистона Бруно Фернандеш дар охир розӣ шуд ки ба Манчестер Юнайтед гузарад. Хабар медиҳад журналист Николас Кира. Ба гуфтаи журналист, нархи трансфери хавбеки 25-сола 60 миллион евроро дар бар мегирад, ҷамъи бонусо. Шартномаи бозингари португалӣ бо девҳои сурх то соли 2025 баста мешавад. Маоши Бруно бошад дар як сол 6 миллион евро мешавад, ҷамъи бонусо. Хабар аст ки тарафҳо тафсилоти охирро ба анҷом расонида истоданд пеш аз бастани шартномаи расмӣ. Дар ин сезон Фернандеш дар 25 бозӣ 15 гол зада 13 паси головар додааст. Дӯстон, ба ҳамин тамом. Дар канали Фут бародарон обуна шуда лайкро аз ёд набарорен. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.